دوستان عزیز صبح بخیر. چخالی که میبینین سحر کتی من همین خریدای کردگی شما گفتم نشانتیم نه صبحانه کردن نیلوفر اینا ولی سیاوش ای خوب نخسته برای همین دسترخوان ایستاده از سیاوش завтрактیم بعد رود در تخت شد برای همین مونده من و سیاوش خیزد صبحانه هم شد بعد گفتم یک بار همین چیزای نشانتیم شما دوستان عزیزو بعد برده جا جاشون کنم. من این پاپلینای خریدگی شویم. من این پاپلین 1 متر گرفتم برای نیلوفر کرتچه میکنیم. منم خیلی زردکچه گرفتم. زردی بد نیسته گرچیش نمیگون که هم خیلی بری نه نشستن در کار و اچم ده انا همین پاپلین کی به سنگ دارش دیده محقول شدک телефон да уман дига хет цветае реали гӯем вообще дига цветае дига цвет нишон додистае телефон да ранги кабуча бария не ки кабуча нестае телефон да нишон додистае ман ай хет хел нишон тя уман гӯем ҳам хеле сангдораша дидан маҳқул кардан ман нишоншон дода маҳқул шудак шуна гуфтанд ки не ман сангдораша намехом без сангаша мехом баъд вай кадем без сангаша кофтанд гуфтанд ки ва ёфтанд гуфтанд ин охиронаш будаю ҳозир чен мекунем кани чанд метра чен кардан ки 3,5 метр ба ман гуфтам хайр майлаш ҳамун 3,5 метра ҳамаша чен гуфтум бо ва ним метри дигаша хай ягон хеле киртачаи майдачаи лёгки барои нилуфар ягон хел мекунам гуфтам анам хеле нилуфар кати момош яхела киртача мекунан намехел ин майкаи вай нилуфар ва наски гирифтам рости гап ҳамин баҳорда уже наски сепараш 10 сума вообще набуд ҳамаш амин 5 сума амин мана хели дорако мана ми пальма дорако мегун чи мегун бо ваёш мана амина умуман гӯем якташ 5 сум будан ва ҳозир бо ман пурсидам баёд дорам ки ман амина пурсида будам ки чанд сум якташ 5 сум гуфта будам ба ҳозир сеташ 10 сомон ҳозир ҳама намуд наски сепараш 10 сомон любой намудша мегири сепараш 10 сомона баъд вай кадам сепари гирифтам кудаки бо тирамоҳ ё ки умуман ҳаво хунук шавад мепӯшанд наскича дорану хай бо гирифтум шуда сиёвуш мана сиёвуш хеле тинкаки вай надоштак хушрӯ барои вай бо сепари дига сиёвушда гирифтум ва сепари дига хидмда гирифтам ай хидмам наскиён безеб шудаги ҳастанд сепари дига вай сол ба ёдам ҳаст ки ана ҳамин намуд наскиёи хеле ушки дорако 4 параш 10 сомон буд ҳозир 3 параш 10 сомон ҳаста бафтум хайкамне 3 пар гирам басе ва бо яктаи дига хеле шортикча ман ҳамин шортико рости гап качестваш оқа хуб неста ҳам хел тинка ки ҳамин ба вай духтагӣ ҳастанд ҳамин 20 сомон 15 сомон да гӯем ба зур додан манам хеле хай ман якта гирифтам тамом барои ки ман доқа качестваш маъқул нашудак гуфтум якта басаша бо якта формаи дига очам гирифтан ман гуфтум хай ина гирифта ва ай ҳама хариди калон умуман мо барои чӣ харид рафта будем бисёртар барои ҳамин мисарубка ва ҳам барои очам кирта гирифтан ҳамин мисарубка харидем мо чӣ хеле ки мебинен ягон кас ай ҳамин мисарубка дошта бошад нависен комментарияда ки чӣ хел ҳаста шумода маъқула ё ки не умуман гӯем ман инам ай ҳамин вай чӣ мегӯям рафтум дидим 800 сомон 900 сомон будак баъд гуфтум ки дитами 800 сомонда якта мегирам ай ҳами артел мегирам гуфтам барое ки дига фирмаҳо вақте мо рафтем як фурӯшонда худашам гуфт ки ин фирмаи ӯзбекистонае ин качестваш баробари качестваи манамин 1000 сомона ҳаста барои он ки ин 1000 сомон мефурӯшанд барои он ки ин ай дига давлат мебиёд
қимат мешад, растамошка мешад, Исус мешад, қимати баҳад мешад. Раҳкироша мемонанд, Исусша мемонанд, беҳад қимат мешад. Ин ай ҳамин Узбекистон омадаги ҳастай, ҳатман ин арзонтар меғалтад, не ки качестваш чизаш гӯям ранги ҳамин 1000 сомонаҳо ҳастай. Гуфтанд, баъд барои ҳамин ман гуфтам ки хай артел мегирем. Ман ягон чизи вай намекунам, фақат барои ҳамин звера боиша кароб кардану ва ҳатман гӯшт, бисёртар гӯшт, барое ки кӯдако масалан мастоба мекунам, мошинаи мо бинанд. Барои он ки мана мастоба хеле чизо карданда ё ки макарон шӯрбо карданда хубтараш ки гуфтам вай кунем. Хеле фарш кунем, ягон тифтелки ё ки ягон чи хеле чизако кунам, кӯдако хушрӯ мехӯранд. Чаем гӯшти майда майда реза кардана. Ва ҳам бо ин ман фикр кардам ки 2 насадка дорад, 3 насадка достай. Беҳад ман беҳад коробкаш калон. Ман фикр накардам калонаи. Дидем, дина очамам рафта будан, очамам дидан, маҳқул кардан. Ман ин ваяш бо мани книга рецепт доштай. Мани китобчаш ва бо мани хеле насадка типа ваёша мани решоткаҳоша тоза карданда. Аҷоибот. Ман инаш барои чӣ бошад намедонам. Хай ино ҳаста намедонам. Одамое ки мясорубка дорен ай ҳамин чизо истифода мебарен ё ки не. Ман вообще намедонам ки ин барои чие. Ва ман инҷо 2 ваёш насадкаҳош бинен, якташ хеле мелки ҳастай, якташ хеле средни ҳастай ва яктаи дига хидишда ҳастай. Калон калони хушрӯ. Мана бинен чӣ хел калон. Барои гӯшти самбусаву манту гузарондан ба фикрам ин калон калон беҳад хуб ҳастай. Ва ман ин ваяш пластмассави ҳастай. Ва токаш. Ва инҷода худи мисаррубка. Инаш аҷоиб. Ман фикр кардам ки инаш хел вай ҳастай. Дарунашда ман иношо монда мешад. Не ки намешадай. Бинен чӣ хелай. Хай умуман. Инаша аҳамият надорад. Ман фикр кардам ки ҳамаш ранги обычни барино ҷои монда дорад. Ман ҳозир ина гирам бо нишон метиҳам. Ман анами хел ҳастай мисаррубка. Беҳад нағз. Ман инҷоҳош ҳамаш оҳанӣ гуфтан. Нағз ҳастай. овози мошина дада мешад вапше вай карда. Бо ман саҳаркати стирка мондам, гуфтам тез шавад гуфта. Ин ба фикрам барои маҳкам карданаш. Ман инҷа 3 кнопка дорад ва пушташ ҷои сима печондан. Тамом, дига ҳичи надорад. Анам хеле ҳастай. На он қадар калон ҳастай ба фикри ман ва на он қадари дига майда ҳастай. Нормални ҳастай. Буд аин калонош, буд аин майдаҳош ки ваёш аз ҳадди баъд майдаи некачествени метофтанд. Баъд ҳаминашам хел маҳқул шуд. Гуфтам хай гирем. Боварӣ дорам ки бисёро мепурсанд нархаш чанд сум. Мо ина ай ҳамин сомон бозор гирифтем. Нархаш 550 сомон. 650 гуфтан, 550 сомонда охираш додан. Танҳо як мағозада ҳамин 650 сомон нархаш буд. Дига ҳама ҷода 750 артела худаш рафтем. даже ай ҳама қимат ҳамонҷода буд 750. як хел ҷода рафтем 700 сомон. бо як ҷои дигада рафтем 720 сомон. анами хеле танҳо як ҷода 650 сомон буд. Умуман хай нависем дӯстони азиз фикротона ҳоли тест накардем. Умуман шаб овардан мондад мана саҳарӣ шуда дидем. Ва паго насиба ки бозор мерем, гӯшт пушт мехарем ва мебиёем тест мекунем, мебинем кани чӣ хел ҳастай. Умуман намедонам магазинда даргиронда бошанд, даргирондагистанд, нахо дар нагиронанд. ана мехел бо ман гашта ҷобаҷо карда мемонам шунда меистанд. ана мехел мана мехел дӯстони азиз, ман сабирайт кардам шуд, танҳо ҳаминаш маъқул нашуд. Тамом дига ҳамаш ҳамҷа ҷои насадка монак мебуд, беҳад зур мебуду. ҳаминаша беззеб кардиан ранги ягон хай умуман ранги ягон битаҳое ки мезананд гом хеле баринай. ана мехел хай мебинем кани илоҳим нағз солҳо истифода баремша.
ягон камбудӣ пайдо накунад гӯем. Намехел. Дӯстони азиз, ман саҳар кати ками уборкача доштам, уборкаи влажни ва ҳозир хона меҳмон омадастай ва срочно ман гуфтам ки хай ҳамин сиёалафа тайёр кунам ва яке аз тамошобинон нестам ки апа Нилуфар ман чанд канал тамошо мекунам ва бисёриҳо сиёалаф мегӯянд, лекин ман намедонам ки сиёалаф чие. Дӯстони азиз, ана ҳамин алаф сиёалаф ном дорад. Ин худаш алафи сабза, ранги пиёзаю, ранги пиёзи сабз гӯем. Лекин номаш сиёалафай, барои он ки вақте ки алафа реза мекунену обда меандозенша, вай рангаш фиолетовӣ мешавад, яъне сиёҳ мешавад. Барои ҳамин ба фикрам номаш сиёалаф ҳастай. ин тарафҳои ҳамин варзоб ҳамхел кӯҳода мешавад гӯем, ин худрӯ ҳастай, ин намекоранд. Бинен ин вақта сиёалаф нестай, лекин ҳамсояи очам ёфта овардиянд. Ин сиёалафи таги тарма буде. Ана хеле аҷоибот, хушрӯ, нағз ҳамхел ягон чӯшдагине гӯем ки зард шудагине ва ина бинед хеле дорад бо анам хел дӯстони азиз, ин ҳама осон тайёр мешавад. Ман ҷода ман оба аллакай мондагӣ ҳастам. Бринҷи майдаям меандозем, бринҷ ки пухт амина реза мекунем, меандозем, як бор медӯшад, тамом. Бисёр ҷӯшондан ягон кор кардан дар кор наина. Ами як бор мемонем шуд ҷӯшид, тамом. ҳозир тайёр мекунем. Ман чанд бор нишон додагӣ ҳастам влогомда, мумкин ки вай кардагӣ боше, мумкин ки бисёриҳо масалан дидагӣ набошад. Ман аз сиёалаф гӯем. Дӯстони азиз, ман ҷода соати 9 шабда блинчик пухтастам ва меҳмон омада буд имрӯз. Ростика ман видео карда натонистам, мардҳо буданд, барои ҳамин саросима тез хӯрок тайёр кардам, дастархон кардам. ҳозир меҳмонон нао рафтанд. бар унҷа сиёвуша бинанд, ман аёдам биромада инҷа дарша пушам, сиёвуш инҷа ҳама чиза кашола кадай. Света вай рафтем Нилуфар. Анам хел дӯстони азиз, ман ҳозир тез блинчик каш бо зардолу хурдеста, сиёвушиш камаш дакаре бо зардолу хурдеста.